Леонардо Ди Каприо, ту инро бубина, ин қадар зебо шудааст. Ба дастат чӣ шуд? Ҳеҷ чиз нашудааст. Чӣ хел ман фаромӯш кардам? Чаро фаромӯш кардӣ? Як дақиқа. Ту маро инҷо интизор шав. Каме пас меоям. Вай, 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 домулои ошиқ. Э, бача, куҷо гум шудӣ? Биё, ки ман танҳо зиқ шудам. Э, Орзу мекунад, ки ана ҳамин хел хона дошта бошаду роҳат карда ёнбош карда хоб равад. Келасҷон, вақте ки торат мекунӣ, ҳамун маҳсиётро кашида пойҳоятро бушу, хона камтар бӯй кадеста. Шавкат, бубин, писарам, агар гуфтани ин суханҳоро давом додан гирӣ, рафта дар пушти дар давоми гапатро бизан. Писарам, кор карданам дар кор, ту намефаҳмӣ маро. Охир тайёрӣ диданам дар кор, ҷамоат ташнаи амри маъруфи мананд. Муфосил охи. Хаб карда метавонӣ? Ман ҳамин як бор дига гав занам, авқи падар. Бале, ана гапи хуб. Келас, хуб ки бошад, баланд баланд бихон, морам бифаҳмем. Тамом, тамом. Бисёр ҳикмати хуб. Бисёр инсонҳоро дидам, ки дар тан либос надоранд, ва бисёр либосро дидам, ки дар дарунаш одам набуд. Хуб. Ҷавҳар, давлат ба сару 130 сола шавӣ, ака Ҷавҳар, ака, рақс кун. Чикор мекунӣ? Чаро рақс? Э, худоё таоло, ман кори туро ҳал кардам, ту бошад мегӯӣ, чаро рақс мекунӣ, чаро рақс мекунӣ? Корро ҳал кардӣ? Албатта, ҳал кардам. Аз ростӣ? Ака Ҷавҳар, марда ки сухан кард, дар суханаш меистам. Ман гуфтам, ку розиш мекунам, ҳиҷриро розӣ кардам охир. Ҳалол бод бар ту, писарам. Ман ку гуноҳи туро гирифтам, маро фиреб мекунад гуфта фикр кардам. Биё, туро бусам. Ака, ман шайтонро ташна лаби об мебарам, медонӣ. Хай, хай. Аммо, ака, медонӣ, ҳиҷрӣ бисёр писари шармгин аст. Ана масъалаи пулу молро он қадар нағза мебинад. Ӯ ба корҳои ин дунё сару кор надорад, медонӣ ку, бо он дунё сару кор дорад. Масъалаи пулу молро ба ман гузошт. Яъне ҳиҷрӣ ҳоло заминро бо пул фурӯхтан мехоҳад? Не, бо буса мефурӯшад. Албатта ки бо пул мефурӯшад. Чӣ қадар пул мехоҳад? Чӣ қадар? Бародар, ман ҳар рӯз туро пур карда, пур карда ба назди духтар равон мекардам ку. Фикр мекардам, ки он духтар низ туро дӯст медорад ва ба ту майли бисёр дорад, лекин он духтар бошад дар. Бародарҷон, як бор дар оина ба худ назар кун, бисёр бенамуд ҳастӣ. Ӯ барои ҳамин бо ту издивоҷи сохта барпо кард. Сахти бад расид. Шавкати девона, гум шав аз инҷо. Сахти бад расид. Агар хоҳам, духтарро аз қафоям медавонам. Ҳа, магар наметавонам? Чӣ механдӣ, писарам, а? Ки ман хандидам? Не, рӯямро бин. 2 соат шуд, ки хихӣ карда хандида истодаӣ. Ту фикр мекунӣ, ки ман он духтари зардакро аз пас он давонда наметавонам? Дилам намехоҳад. Саид бародар, 24 соат дар телефон бозӣ мекунӣ, а? Не, дӯстам, ҳамсарам бо Вайбер суратҳояшро равон кардааст, тамошо дорам. Ин бибият нест? Бародар, суханҳоятро санҷида гӯй, то дӯсту душман нагардонӣ. Хафа нашав, ҳамсарат пир менамояд. Бале, ӯ танҳо дар сурат чунин менамояд, аз пеш хушрӯ аст, бовар кун. Э, бадбахт, мо тура нагуфтем, ки ай маҳалла ҳуй бихӯр, дар ҷакҳо дигар тов нахӯр? Ма ки гап задам, мара нигоҳ ка, ҳайвон, фаҳмидӣ, паданала? Ба раисат бигӯ, ки ба мо кам воҳима кунад. Чӣ гуфта истодаед шумо? Ба тарафи ким воҳима доред? Ҷура, ман дум хода кардам. Акаҷон, нағзен, созен, тинҷен, бардамакен, фарзандо, хона, ҳама тарафа тинҷа. Акасе мефора, ака, доля мегирӣ, чӣ мегирӣ, гирифтан гир, акаҷон, инҷа маҳаллаи хитай. Чӣ гап аст инҷо, ҳа? О, Шавкат! Чӣ шуд, Шавкати тарсончак? Каме пеш воҳима доштӣ ку, а? Ака, астағфирулло, як бор ҳамин рӯи нуронӣ мара нигоҳ кун, наход ман воҳима кунам, акаҷон. Хомӯш бош, ба поят як тир мепаронам, то ки ақлат ба сарат ояд. Ака, ака, ба худо, илтимос, акаҷони, хеле наку, дар номут мурум, ака. Эй гӯсфандо, шумо куҷо шудед? Аз пушти шумо беақлҳо шуда ба хостгории ҳиҷрӣ дер мемонем. Ака Канъон, мо як кори хурдакаке дорем, моро иҷозат де равем, а? Чӣ кор доред? Ака, мо як кори махфӣ дорем. Эй харбача, магар ман ба шумо нагуфта будам, ки аз духтарҳои Азмӣ дур бошед, а? Ака, мо ба ту не Азмира гуфтем, не духтароша. Ту якҷо хил кардӣ, ака. Яке, ака, духтарош тенҷи бадай. Ваё моро дӯст медорам, мо бо ваёро дӯст медорем. Акай Канъон, ошиқонро ҷудо накун, а? Ала не. Ҳашаротҳо, агар шуморо як бори дигар дар атрофи духтари Азмӣ бибинам, пеш аз ӯ ман шуморо мепаронам. Маро бо вай девона сар ба сар накунед. Ибра, гумша, ман ба транамик нестам, ҳайвон, фаҳмидӣ? Аа, мушкилии шумо ҳамин буда, акаҷон, зудтар намегӣ намира. Барои ҷодукунӣ як ду чиз мегум, биёрен: пахтаи сиёҳ, чучи кулобиро рӯдоша, як дона калтакелас, одамам боша мешавад, се-чор дона лампочкаи каммасраф, утукои навбуромад я се-чор дона. Агар зуртон бираса, ҳама ямира якҷоя мекунед, дар як стакан менӯшен, ака. Чаро ман бенӯшам? Касера зиёд мефора, ки ҳамоно ҷудо шаванд, бояд ҳамон бунӯша, таъсиру зиёд мешавад. Ман наменӯшам. Ихе боша, сарти ман бирам. Ин нӯшад намешавад. Афти хунуки ин намешавад. Ин чӣ хел сер аст, ки ту худат ягон кор намекунӣ? Рост гуфтӣ, фаромӯш кардам. Агар ягон стакани одноразовый дошта бошем, ба ман битен. Нафаҳмиде, ҳар дутам гӯё нафаҳмиде, я? Чиро нафаҳмидед, а? Маъбади омон чеҳрат гармӣ карда напаронда кид. Гарм будааст? Бале, гарм будааст. Чеҳра дар назари Сайрам гарм будааст, не ки як одами хунуке. Лайлиро ба чашми Маҷнун нигоҳ кун, мегӯям. Ту дуруст мегӯӣ. О, ин кор чӣ хел мешавад, а? Тарафи Канъон Сайрами девона сигнал дод, сигнал. Сигнал? Чӣ хел сигнал? Мақсадаш ҳаминае, ки бирай ай падару модараш хостгориш кунӣ, ака. Магар имкон дорад? Сайраму Канъони девона агар бо ҳам расанд дар ин ҷаҳон, на зинда ватан ёбаду, на мурда кафан. Муборак, муборак шавад, баъди 9 моҳ қаторак шавад. Ин хел бошад, мо ҳам рафта Сайрами девонаро хостгорӣ мекунем. Ин бего ба хостгорӣ меравад. ओ दिल वालों, दिल मेरा सुनने को बेकरार है, कहो ना। Як қаҳва, лутфан. कहो ना प्यार है, कहो ना। Боз дасти, ҳа? Оҳ, Худоҷон, ба ман сабр ато кун. Не, ман қаҳва намехоҳам, раҳмат, монед. तुम है, चाहत से संसार है, कहो ना प्यार है, कहो ना प्यार है, कहो ना प्यार है, कहो ना। Ман дар куҷоям? Дар қаҳвахона ҳастӣ. Инҷо чӣ кор мекунам? Бо инҷара мехарам гуфтӣ, мебинам, омода аст. Нав да ёдам омад.